қушунҳои сарҳадии Тоҷикистон хабар медиҳанд, ки имрӯз 4 сарҳадбони қирғиз бо силоҳ ба ҳудуди Тоҷикистон даромада мехостанд 9 сараспи сокинони Деваштижро ба қаламрави Ҷумҳурии Қирғизистон интиқол диҳанд. Сарҳадбонони қирғиз ба амри наряди сарҳадии марзбонони Тоҷикистон итоат накарда, ба сӯи сарҳадбонони тоҷик аз силоҳ оташ кушоданд. Дар натиҷаи тирпаронии ҷавобӣ 2 сарҳадбони қирғиз захмӣ гардидааст. дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе як мусофир ҳангоми аз Истанбул омадан багоҷи худро гум кардааст. Аз ҷониби кормандони милитсия зани 55-солаи сокини пойтахт бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. занҳои ҳомила ва заноне ки кӯдакони ширмак доранд ваксина намегиранд. бино ба гуфтаи намояндаи вазорати тандурустӣ, илова бар ин, нафароне ки дар давраи ваксинагирӣ мубталои коронавирус гардиданд, эмшави онҳо танҳо пас аз 6 моҳ имконпазир мешавад. аз довталабоне ки калиди саволномаҳои худро то имрӯз санҷида буданд, даъват ба амал оварда мешавад, ки ҷавобҳои имтиҳонҳояшонро дубора санҷанд, зеро калидҳои пешинаи маркази миллии тестӣ нодуруст баромаданд. маркази миллии тестӣ мегӯяд, ки пас аз ислоҳи ғалатҳои техникӣ, ҷавоби дурусти ҳар як саволҳо дар шакли нав омода ва дар сомонаи марказ гузошта шудааст. дар штати Вирҷинияи Амрико бошад, дар дохили яхдон ҷасади писари 4-соларо пайдо карданд, ки 2 сол пеш ӯро падараш гузошта буд. сабабҳои марги тифл маълум нест ва зану шавҳарро ба маҳкама кашиданду фарзанди дигарашонро аз дасташон гирифтаанд. русия барои мустаҳкам намудани сарҳади Тоҷикистон 7000 хизматчии ҳарбӣ ва 100 танкро ҳамчун ёрии ҳарбӣ интиқол медиҳад. дар ҳамин ҳол гузориш шудааст, ки беш аз 1000 нафар шаҳрвандони Афғонистон барои наҷоти худ аз ҳамлаҳои Толибон ба Тоҷикистон гуреза шуданд. суроғаи шакли пурраи гузоришро дар боло ва дар зери ин навор бибинед. президенти дастаи Париж Сен-Жермен дар бораи имзои шартномаи 2-сола бо Серхио Рамос хабар дод. Рамос пас аз 16 соли ҳунарнамоӣ ҳайати дастаи Реалро тарк намуд. ин буд чанд хабари муҳими имрӯз.